Дастаҳои мунтахаби иштироккунандаи Ҷоми Ҷаҳон ба макони будубош ҳозир мешаванд ва омодагиро идома медиҳанд. Мунтахаби Эрон ҳайати ниҳоии худро барои иштирок дар Ҷоми Ҷаҳонии соли 2026 ин ҳафта эълон кард. Дастаро Амир Қалъанавӣ роҳбарӣ мекунад ва умеди асосии мухлисон ба ҳамлагари пуртаҷриба Меҳдии Торимӣ баста шудааст. Дар ҳайат ҳамчунин бозигарони шинохтае чун Алиризо Беронванд, Алиризо Ҷаҳонбахш, Саид Иззатуллоҳӣ, Сомон Қудус ва Муҳаммад Муҳиббӣ ҳузур доранд. Яке аз мавзӯъҳои баҳсбарангез берун мондани ҳамлагари машҳур Сардор Озмун аз рӯйхати ниҳоии даста мебошад. Бо вуҷуди ин, ҳайати кунунии тими миллӣ омезиши таҷриба ва ҷавонони боистеъдодро дар бар гирифтааст. Мунтахаби Эрон омодагии худро ба Ҷоми Ҷаҳон дар Туркия анҷом дод. Шогирдони Амир Қалъанавӣ дар чанд бозии дӯстона нерӯи худро санҷида, бар дастаҳои Костарика 5-0, Гамбия 3-1 ғалаба карда, дар бозии охирии санҷишӣ дар муқобили Малӣ 2-1 мағлуб шуданд. Эрон дар марҳилаи гурӯҳии Ҷоми Ҷаҳон бо дастаҳои Зеландияи Нав, Белгия ва Миср рақобат мекунад. Ҳадафи асосии эрониҳо таърихсозӣ ва аввалин маротиба роҳхат гирифтан ба марҳилаи плей-оффи Ҷоми Ҷаҳон мебошад. اصلا همه تیمایی که به جام جهانی میان تیمای فوق العاده خوبی هستن، از شانس به نظر من مساوی برخوردار هستن و قطعا تو جام جهانی جزئیات تفاوت رو ایجاد میکنه و قطعا کیفیت تیم‌ها میتونه متفاوت باشه، از این لحاظ که تعداد بازیکنایی که تو حالا squad هر تیمی هستش میتونه متفاوت باشه، مربی‌ها دستشون بازتر باشه، میتونن سیستم‌های مختلف بازی کنن و این میتونه تفاوت تیم‌ها رو ایجاد کنه، ولی خب در کل همه تیم‌ها به اندازه شانس دارن. Дастаи мунтахаби Ӯзбекистон, ки 26 май ба Амрико омад, аввалин бозии таҷрибавию дӯстонаи худро бо мунтахаби Канада баргузор карда, бо натиҷаи 2-0 мағлуб шуд. Дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 58-ум Ҷонатан Осорио ҳисобро боз кард ва дар дақиқаи 90-ум Ҷейден Нелсон нуқтаи голзаниро дар бозӣ гузошт. Ин вохӯрӣ барои сармураббии дастаи мунтахаби Ӯзбекистон кифоя буд, ки ҳайати асосии 26 нафараи мунтахаби Ӯзбекистонро эълон кунад. Аз ҳайати 30 нафарае, ки Фабио Канаваро ҳафтаи гузашта ба Амрико овард, ҳимоятгар Шерзод Насруллоев аз дастаи Пахтакор, нимҳимоятгар Умаралӣ Раҳмоналиев аз дастаи Сабоҳи Озарбайҷон ва ҳамлагарон Руслан Ҷиянов аз Навбаҳор ва Шерзод Темиров аз Ирбили Ироқ берун монданд. Футболбозони Ӯзбекистон 8 июн боз дар як вохӯрии санҷишӣ бо мунтахаби Нидерландия бозӣ мекунанд. Боз як дастаи Осиё, мунтахаби Ҷопон низ бозии дӯстонаи худро дар варзишгоҳи миллии Токио бо мунтахаби Исландия баргузор кард. Самурайҳо дар ин вохӯрӣ бо натиҷаи 1-0 пирӯз шуданд. Ягона тӯбро Коки Огава дар дақиқаи 87-ум ба самар расонид. Ӯ дар ҳайати дастаи Неки Немегени Нидерландия бозӣ мекунад. Сармураббии онҳо Ҳаҷиме Мориясу ба Ҷоми Ҷаҳони соли 2026 ҳайати пурқувватеро интихоб кардааст. Ҳарчанд баъзе бозигарони муҳим, аз ҷумла Каору Митома ва Такуми Минамино, бинобар мушкилоти ҷисмонӣ аз рӯйхат берун мондаанд, аммо Такефуса Кубо, ситораи асосии даста ва яке аз умедҳои асосии футболи Ҷопон, ки дар дастаи Реал Сосьедади Испания бозӣ мекунад, Ватару Эндо, капитан ва роҳбари хатти ҳимоя, бозигари Ливерпули Англия Такеҳиро Томиясу аз Арсенали Англия, Ко Итакура аз Боруссияи Олмон, Ритсу Доан, яке аз ҳамлагарони фаъол ва эҷодкори дастаи Фрайбурги Олмон, Зион Сузуки, дарвозабони Пармаи Италия, Ҳироки Ито, ҳимоятгари универсалӣ, ки дар сатҳи баланд дар ҳайати Бавария бозӣ мекунад, аз насли пурқувваттарин дар таърихи футболи ин кишвар дар ҳоли ҳозир унвон мешавад. Ҷопониҳо дар гурӯҳи Ф бо Нидерландия, Шветсия ва Тунис бозӣ хоҳанд кард. Дар бозиҳои Ҷоми Ҷаҳони соли 2026 пешбинии наве ворид шудааст. Дар сурати ҳавои баду раъду барқдор, мувофиқи протоколи раъду барқи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, бозиҳо боздошта мешаванд. Тибқи ин ҳуҷҷат, агар раъду барқ дар доираи 8 мил аз варзишгоҳ ошкор гардад, доварон бозиро бояд боз доранд. Дар ин ҳолат Футболбозон бояд майдонро тарк кунанд ва тамошобинон бояд ба минтақаҳои бехатари дохили варзишгоҳ бурда шаванд. Баъдан шурӯи бозӣ 30 дақиқа пас аз зарбаи охирини раъду барқ аз нав ҷараён мегирад. Ин ҳолат метавонад боиси ба таъхир афтодани бозӣ ва муддати чанд соат дароз гардад. Мувофиқи қонунгузории маҳаллӣ ва беҳтарин таҷрибаҳои байналмилалӣ, Федератсияи футболи ҷаҳонӣ изҳор кардааст, ки ин навгонӣ риоя карда мешавад. Тими миллии Австралия низ ҳайати худро барои Ҷоми ҷаҳони соли 2026 дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр кард. Сармураббӣ Тони Попович барои хат 26 нафар бозигарони ботаҷриба ва ҷавонони боистеъдодро шомил намуд. Ҷолиби он аст, ки аз 26 футболбоз аз ҳайати ин даста 17 нафарашон бори аввал дар Ҷоми ҷаҳон иштирок хоҳанд кард. Сарвони асосии даста капитан Мат Раян, ҳимоятгари қоматбаланд Ҳарри Саутар ва нимҳимоятгари пуртаҷриба Ҷексон Ирвайн дар ҳайат ҳузур доранд. Ҳамзамон таваҷҷӯҳи зиёд ба истеъдоди ҷавон Нестори Иранкунда аз Уотфорди Англия ҷалб шудааст, ки яке аз ситораҳои ояндадори футболи Австралия ба шумор меравад. Аз рӯйдодҳои ҷолиби ҳайати нав шомил шудани Кристиан Волпато аз дастаи Сасуолаи Италия ба ҳайати мунтахаб мебошад. Ӯ қаблан имкони дар ҳайати мунтахаби Италия бозӣ карданро дошт, вале дар ниҳоят Австралияро интихоб кард ва ба ҳайати ниҳоии Сокерус роҳ ёфт. Австралия ба Ҷоми ҷаҳон бо рӯҳияи баланд меояд ва кӯшиш мекунад, ки муваффақияти соли 2022-ро, ки то даври ҳаштякниҳоӣ расида буд, такрор ё ҳатто беҳтар намояд. Дар ҳайати дастаи мунтахаби Уругвай ҳамлавари Интер Майами Луис Суарес ҷои худро пайдо накард. Баъди эълон шудани ҳайати расмии ин мунтахаб, сармураббии уругваиҳо Марсело Белсаи аргентинагӣ ба Луис Суарес таваҷҷӯҳ зоҳир накард. Ҳамлагари 39сола бори аввал аз соли 2010 ширкатро дар Ҷоми ҷаҳонӣ аз даст медиҳад. Пеш аз ин Суарес дар ҳайати мунтахаби миллӣ дар чор Ҷоми ҷаҳони пайдарпай солҳои 2010, 2014, 2018 ва 2022 мунтазам бозӣ мекард. Дар тӯли фаъолияти худ дар Ҷоми ҷаҳон Суарес ба як шахсияти калидии дастаи миллии худ табдил ёфт ва ба онҳо дар расидан ба нимфинали Ҷоми ҷаҳонии соли 2010 кӯмак кард ва бо 69 гол нишонзани беҳтарини тамоми даврони дастаи миллии Уругвай ба ҳисоб меравад. Ӯ дар даври бозиҳои интихобии Ҷоми ҷаҳон дар ҳайати дастаи миллӣ ду бозӣ анҷом дод ва натавонист гол занад. Бозии дӯстона байни мунтахабҳои Туркия ва Мақдунияи Шимолӣ нишон дод, ки Туркия имсол дар Ҷоми ҷаҳон худро аз қудратмандтарин дастаҳои сайёра нишон диҳад. Ин дар ҳолест, ки туркҳо Мақдунияи Шимолиро бо натиҷаи 4-0 шикаст доданд. Ният дар гурӯҳи Ди рақобатро бо мунтахабҳои Австралия, Парагвай ва Амрико ба роҳ хоҳад монд. 4-0 mağlup ediyor. Goller Orkun Canuz'un, Deniz Gül ve Barış Alper Карлос Кейруш, сармураббии дастаи миллии Гана, қарори худро дар бораи иваз кардани ҳимоятгари Спартаки Москав Александр Ҷику дар ҳайати дастаи миллӣ барои Ҷоми ҷаҳонии соли 2026 шарҳ дод. Қаблан хабар дода шуда буд, ки ин бозигар дар суперфинали Ҷоми Россия дар муқобили Краснодар ҷароҳат бардоштааст. Мо маҷбур шудем қароре қабул кунем ва Ҷикуро иваз намоем. Муҳим нест, ки ман киро ба ҷои ӯ даъват кардам. Акнун мо як гурӯҳи пурраи ҳимоятгарони марказиро дар ҳайат дорем. Чун номҳои онҳоро медонед, шумо имрӯз онҳоро дар майдон дидед. Пас мо барои оғози бозиҳои Ҷоми ҷаҳон омодаем, иқтибос овардааст Модерн Гана аз Кейруш дар суҳбат бо хабарнигори. Кейруш инчунин тасдиқ кард, ки ҳимоятгари Пафос Дерик Лукасен, ки то ҳол танҳо як бозӣ дар ҳайати мунтахаби Гана гузаронидааст, барои иваз кардани Ҷика даъват шудааст. Wonderful feeling. Президенти Фаронса Эммануэл Макрон фаъолияти сармураббии дастаи миллии Фаронса Дидье Дешамро ситоиш кард. Қаблан эълон шуда буд, ки ӯ пас аз Ҷоми ҷаҳони соли 2026 ба истеъфо хоҳад рафт. Макрон гуфтааст: «Ман ҳамеша аз қувва ва хислати Дидье Дешам пуштибонӣ мекунам. Ӯ медонад, ки чӣ гуна орзуҳоро ба пирӯзӣ табдил диҳад ва муваффақиятро аз умедҳо интихоб намояд. Дидье Дешам рӯҳияи таслимнашавандаи фаронсавиро дар худ таҷассум мекунад. Ман ба муваффақияти даста дар Ҷоми ҷаҳони имсола комилан итминон дорам». Мисли ҳамаи фаронсавиҳо, ман ба Дидье Дешам дар мушкилот оромӣ хоста ва комёбиаш боварӣ дорам, иқтибос овардааст РМС Спорт аз суханони Макрон бо истинод ба Вест Франс. Криштиану Роналду, ҳамлавар ва капитани дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ ва дастаи миллии Португалия, дар саҳифаҳои худ дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр кард ва гуфт, ки пеш аз оғози омодагӣ ба Ҷоми ҷаҳонии соли 2026 ба тамринҳои дастаи миллӣ омадааст. Ҳамлавари 41-сола ба ҳайати ниҳоии Португалия барои Ҷоми ҷаҳонии соли 2026 шомил гардид ва ин шашумин Ҷоми ҷаҳонии пайдарпайи ӯст. Роналду бо 143 гол дар 226 бозӣ рекорди шумораи голҳоро барои ҳама гуна дастаҳои миллӣ ба худ мансуб гардонидааст. Португалия дар Ҷоми ҷаҳонии 2026 дар гурӯҳи К бо Конгои Демократӣ, Ӯзбекистон ва Колумбия рӯбарӯ хоҳад шуд. Ҳамлагари дастаи Бавария ва тими миллии Англия Ҳарри Кейн аз ҳоло номзадҳои асосии Тӯби тиллоро номбар кард ва дурнамоии ин ҷоизаро арзёбӣ намуд. Ман бешубҳа дар байни довталабон асосӣ хоҳам буд. Бо назардошти ҷомҳое, ки ман дар ин мавсим ба даст овардаам, ва шумораи голҳое, ки задаам. Ҳамчунин, агар Англия Ҷоми ҷаҳонро ба даст орад, тасаввур кардан осон аст, ки бозигари англис ин ҷомро ба даст меорад. Гарчанде ки мо бояд натиҷаи финалии Лиги чемпионҳоро низ ба назар гирем. Агар шумо ба довталабони кунунии Тӯби тиллоӣ нигоҳ кунед, ин Майкл Олисе, финалистҳои Лиги чемпионҳо ва худам низ ҳастам. Ман кӯшиш мекунам, ки бозии ман дар майдон худаш сухан гӯяд, иқтибос меорад Л'Екипе аз Кейн. Тӯби тиллоӣ ҷоизаи солонаи футбол аст, ки ба беҳтарин футболбози соли тақвимӣ дода мешавад. Дорандаи кунунии ин ҷоиза ҳамлагари ПСЖ Усмон Дембеле аст. Кадом даста дар Ҷоми ҷаҳони соли 2026 намояндаи бештари худро дорад? Албатта, Манчестер Сити. Аз ҳайати ин клуб 19 бозигар, ки 12 дастаи миллиро намояндагӣ мекунанд, ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Пеш аз оғози Ҷоми ҷаҳони соли 2026 на танҳо мунтахабҳо, балки клубҳо низ рақобати ғайрирасмии худро доранд. Дар ҷои дуюм Баварияи Мюнхен бо 18 бозигар қарор дорад. Арсенал ва Пари Сен Жермен ҳар кадом 16 нафарӣ намояндагонашон дар Ҷоми ҷаҳон иштирок мекунад ва аниқтараш интихоб шудаанд. Аз тими Барселона 14 бозигар, аз Манчестер Юнайтед бо Кристал Пелас 13 нафарӣ ва дар ин қатор инчунин Атлетико Мадрид 12 бозигар, Алҳилол, Ан-Наср, Боруссияи Дортмунд, Галатасарай ва Ливерпул 11 нафарӣ намоянда доранд. Дар маҷмӯъ, дар Ҷоми ҷаҳони соли 2026, ки бо иштироки рекордии 48 мунтахаб баргузор мегардад, 1248 футболбоз иштирок мекунад. Аз рӯи намояндагии лигаҳо бошад, Премер-лиги Англия пешсаф аст. Ин нишон медиҳад, ки маркази асосии футболи ҷаҳон ҳоло ҳам дар Англия қарор дорад ва қисми зиёди ситораҳои Ҷоми ҷаҳон дар ҳамин чемпионат бозӣ мекунанд. Дар остонаи Ҷоми ҷаҳони соли 2026 мунтахаби Аргентина метавонад ба як талафоти ғайричашмдошт рӯбарӯ шавад. Нимҳимоятгари ҷавони Комо Нико Пас, ки мавсими дурахшоне дар Серияи А гузаронид, аз ҷароҳати зону ранҷ мебарад ва иштироки ӯ дар мусобиқа зери суол қарор гирифтааст. Пас яке аз бозигарони ояндадори футболи Аргентина маҳсуб мешавад ва ӯ дар мавсими гузашта дар ҳайати Комо 13 гол зада, ҳашт партофти головар анҷом дод ва ҳатто беҳтарин нимҳимоятгари Серияи А эътироф гардид. Ҳарчанд Нико Пас ба ҳайати ниҳоии Аргентина барои Ҷоми ҷаҳон дохил шудааст, табибон вазъи ӯро ҳамарӯза назорат мекунанд. Баъзе гузоришҳо нишон медиҳанд, ки ҷароҳат метавонад ҷиддитар бошад ва дар сурати шифо дарёфтанаш Эмилиано Буэндия аз Астон Вилла ӯро иваз хоҳад кард. Ин хабар барои Лионел Скалони хушоянд нест, зеро Нико Пас яке аз бозигароне ба ҳисоб мерафт, ки метавонист дар марҳилаи гурӯҳӣ ба Лионел Месси ва дигар ситораҳои Аргентина нерӯи тоза бахшад. Дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии Ҷоми ҷаҳон 2026 марҳаборо бо ҷамъи ҳамкоронам ба анҷом мерасонам. Аз барнома қафо намонед ва аз хабарҳои ҷолибу шавқовари Ҷоми ҷаҳонии соли 2026 баҳравар гардед. Хайр, то боздид, то барномаҳои ояндаи мо дар телевизиони варзиш.